Ва аслан вақте ки як корро шумо хостеду нашуд, бигзор як одам сабаб шуд ё сабаб нашуд, ӯ барои шумо хайр аст. Барои чи Аллоҳ таоло шуморо дар ҳамин кор муваффақ накард? Аллоҳ таоло ҳаким аст, зоти ҳаким, яъне ҳикмат дорад. Ҳикмат гузоштани як чиз дар ҷои худаш. Шумо имрӯз намефаҳмед, лекин баъди гузашти муддате мефаҳмед, ки Аллоҳ таоло шуморо беҳуда ба ҳамин кор муваффақ накард. Аслан агарчи як одам сабаб шуд, ки шумо ноомадӣ омад ба саратон, ҳар як балою мусибату мушкилиро аз гуноҳи худ ва аз тақдири некӣ ва бадӣ донед ва инчунин аксашро ҳам. Ҳар неъмате ки ба шумо омад, аз Аллоҳ донед. Ва ма бикум мин ниъматин фаминаллоҳ. Ва ҳар некие ки ба шумо расид, ӯ аз Аллоҳ аст. Лекин он бандае ки сабаб шуд, бале, шукри ӯро ҳам ба ҷо овардан лозим аст. Дар Сунани Абу Довуд омадааст, ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки ла яшкуруллоҳа ман лам яшкури ннас. Аллоҳ таоло шукри Аллоҳ таолоро иҷро карда наметавонад он одаме ки шукри бандаҳоро иҷро накард. Масалан, як одам шуморо дар кӯча будед, бекору бехона будед, гирифту ҷои кор таъмин кард, хона ёфта дод, дастгирӣ кард ба қадри имкон. Бале, некиша қадр кунед, дуо кунед, ҷазакаллоҳу хайран гӯед, дуо кунед. Ягон чи мукофот дода тавонед, мукофот диҳед як вақте. Ин яъне ки аз ҷумлаи шукр гуфтани махлуқ аст. Аллоҳ барои шумо дод, лекин ҳамин бандаро сабаб кард, шукр гӯед. Лекин вақте ки як банда сабаб шуд барои ин ки ба саратон мусибат омад, ҳаволи вай ба Аллоҳ таоло кунед, алалхусус дар ин замона, ва ба як кори нек иқдом кардан гиред. Аллоҳ таоло хушбахткунанда, ризқдиҳанда, балоро дуркунанда Аллоҳ аст. Агар тамоми дунё барои шумо бадӣ хоҳаду Аллоҳ нахоҳад ва дар тақдиратон навишта нашуда бошад, онҳо ҳеҷ чи зарар расонида наметавонанд барои шумо. Агар тамоми мардум барои шумо некӣ хоҳад, вале Аллоҳ таоло онро барои шумо нанависта бошад дар тақдиратон, ӯ барои шумо чизе намерасад. Бинобар ин алоқаро бо Аллоҳ таоло пайваст кунед. Албатта дуо мекунем, ки Аллоҳ таоло мушкилии ҷамъи мусулмонҳои дунёро, алалхусус мардуми гуруснаи Ғазза ва шахсиятҳое ки ба балои офот гирифтор шуданд дар тамоми гӯшаи канори дунё, ва муҳоҷирони мо ва зиндониёни мо, тамоми онҳое ки дар бало ҳастанд, Аллоҳ таоло аз ин балою мушкилиҳо ҳар чӣ зудтар моро раҳоӣ диҳад, осонӣ диҳад. Аллоҳ таоло дар ҳифзу ҳимояаш нигоҳ дорад ба хонаводаи ҳар яки шумо, хонаводаи ҳар як муҳоҷирҳо имон ва амон ва саломатӣ ва хайру баракот, файзу раҳмоти худро Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло фаровону арзонӣ фармояд. Вале бародарои азиз, дунё аз мусибат холӣ нест, аз мушкилӣ холӣ нест. Ман ашадду ннаси балаан ё Расулаллоҳ, аз ҳама мардуми пурбалотарин ки аст? Гуфтанд, ки ашадду ннаси балаан ал анбия, пурбалотарини мардум пайғамбарон ҳастанд. Сумма ал амсала фал амсал, сипас онҳое ки солиҳҳо ҳастанд, яъне баъди пайғамбарҳо, сипас баъди онҳо, ала қадри диниҳим, қадри динашон. Агар дар дини инсон салобат бошад, зида фи балаиҳ, дар балояш зиёд карда мешавад. Агар дар динаш сабукӣ бошад, диндориш ин қадар мустаҳкам бошад, азобаш камтар карда мешавад. Ҳар як бандаи мусулмону кофир соҳиби балою мусибату мушкилӣ ҳаст. Бинобар ин ин балоҳо табиати дунё ҳаст, бародарои азиз. Яъне имрӯз як бало мебиёд, фардо як балои дигар мебиёд, ҳар рӯз як мушкилӣ, як мусибат ҳаст. Ба ин акун дига сабр мекунад. Ин табиати ҳаёти дунё аст. Ҳаёти бемашаққат, ҳаёти бемусибат, ҳаёти бехавотирӣ, ҳаёти оромии абадӣ ин дар биҳишт аст.